الحمد لله رب العالمین الصلاة و السلام علی رسول محمد و علی آله و اصحابه اجمعین. اما بعد السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران اهل اسلام، الله حفظتون کنه. هر کجای باشین نباشین در حق ما دعا رو فراموش نکنین. ما هم در حق شما در 5 وقت نمازمون ان شاء الله دعا گوییم. برادران عزیز، ویدیو امروزه درباره بختیار شویف که او را دستگیر کردن. من الان ویدیوش رو میگذارم شما ببینین. انشاءالله ما فخر میکنیم که وزارت کارهای داخلی تاجیکستان به چگونه همین را پیشگیری کردن. انشاءالله خیلی ما میندارم عیدیل جان باور که وقتی که ویدیوش برو بردن وزارت کارهای داخلی نشان دادن، این الحال با ما اینجا میمونم. خیلی نیتی ما را مثال ترمه کردن یا که برای محکمش کردن نه، اصلاح شوه همین کارا را مثال پیشگیری کردن باور خیلی خرسند شدم. یک جوان تشکر وزارت کارهای داخلی در الله حفظتون کنه. انا چی گفتنی هستم که امروزه انا ویدیو ما درباره همین اکای بختیار شویف میگین. ویدیو رو تا آخر تماشا کنین و هیچ وقت دستگیری فراموش نکنین. برادر عزیز، ان شاء الله اگه چند خبر نگفته بودم ان شاء الله دستگیری کنین. کمی فریبتون میکنه اون چی میگه مدام مراجعت کنین. و همچنین برادرمون احمد جانو میشناسین، همت که در شهر مسکو точка дора, ҷо дора, ҳиҷома мекуна. вале ман мемонам пар адресошам, номрошам метавонед муроҷиат кунед. иншааллоҳ бирин хоҳисаиллоҳ ма бародара бигем тавсия додастамтона марҳамат кунед, зангш бизанед, бирин ҳиҷоматона кунед. видеоро тамошо кунед бародари азиз. рафтем. шаҳрванд бахтиёр шоев сокини пойтахт ки чанд муддат инҷониб дар шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ навор паҳн намуда бо андеша ва суханҳои хурофотпарастонаи худ шаҳрвандонро ба роҳгумӣ мебурд, аз ҷониби кормандони милитсия боздошт гардид. шаҳрванд шоҳев бахтиёр нафарест ки истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ ӯро пештар ҳамчун маҳзгари сутунмуҳра, корманди маркази тибби шоҳёр мешинохтаанд. аммо ин навбат дар навори шабакаи телевизион пайдо шуданаш куллан мавзӯи дигар аст. бахтиёр шоев чун дигар домулаҳои худхоҳн ки худ аслан намоз намехонад, бо паҳн кардани чунин суханҳои берун аз мавқеи тафаккури инсонӣ танҳо як ҳадаф дорад: баланд бардоштани нуфузи худ ва соҳиби маблағи калон шудан бо роҳи фиреб аз сӯистифодаи динӣ. ин ақидое ки ҳозир ман дар шабакаҳои интернетӣ гуфтам, мақсади ман фақат ҷалб кардани одамон буд бо як фоида ба даст овардан. ман дар ҳақиқат донишкадаи соҳибкорӣ ва хизматро буд кардаги ҳастам ва курси кӯдоммуддати маркази ҷумҳурияти тибби халқӣ. имрӯз дар маркази шоҳёр кор мекунам. ман ягон маълумоти диниам надорам. танҳо мақсади ман он буд ки ҳамин халқро як илоҷ карда фиреб дода ба ин роҳ маблағ даромад кунам. роликҳое ки бо забони русӣ дар интернет ман мондаам, онҳоро ман бо нияте мондам ки аз тоҷикистон берун шунаванду ба назди ман ба фикрҳои фавқулодаи ман ва ба назди ман тавбат ва зиёрат биёянд ва ин роҳ ман боз маблағкор кунам. агар аз ҷониби кормандони раёсати кофтгоҳи ҷиноятӣ вазорати корҳои дохилӣ пешгирӣ намегардид, воқеан ҳам хатарҳои эҳтимолиро ба вуҷуд меовард. пайнавиштое ки дар зери наворҳои ифротгаронаи бахтиёр шоҳев дар шабакаҳои иҷтимоии интернет ба мушоҳида мерасад, воқеан ҳам нигаронкунанда аст. бинобар ин бо пешниҳоди матлаби мазкур ба бинандагон ва сокинони кишвар муроҷиат карда хоҳиш менамоем ки ба ҳарзагӯӣ, қаллобӣ ва хурофотпарастии чунин тоифае ба мисоли бахтиёр шоҳев бовар накарда, ба ақлу дониш, фарҳангу ахлоқи асили миллӣ такя намоянд. ҳоло нисбати бахтиёр шоҳев дар асоси моддаи 462 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон барои барангехтани кинаву адовати миллӣ, нажодӣ, маҳалгароӣ ва ё динӣ парвандаи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ оғоз карда шуда, ӯ дар ҳабс қарор дорад. ман на касали бемориям, на касали рӯҳиям. ман идеологияи ман фақат мақсад буд ки ба худам ҷалб кардана сон кор кардам. касеро ки ман ранҷ дода бошам ба ин фикри акидаи гумроҳии калонам ҳазорон бор бахшиш аз тамоми мусулмони дунё ман бахшиш мепурсам ба ин хатои бузурги кардагиам. дар охири видео барои шумо тавсия метам бародармон граница мезгароне алира ки бепарво метонен граница бирен биёен. иншааллоҳ ягон мушкиле надора. айнои мо гап занен, иншааллоҳ проблема намешавадтона. кортона буд мекунан бе ягон фанда фребаш. худованди меҳрубон нигаҳбонтон боша. роҳи сафед занг биза акай алира
гугл граница мерам, документҳо пӯчида иншааллоҳ ҳамаша ҳал мекунам.